و دخترکو نگاه کنین در مغازین لامیراش کرتای فسانی 500 سومای ترکی را 200 سومون کردگن باور میکنین اینا مرحمت 200 سومون که در کره 200 سومونی اینجا چند مدل هسته این پلاتیوی هم نقشید اینا دیدن دخترکو ترکی 200 سومون کدو میشه میگن 200 سومونی مرحمت برندی لامیراش بودای و ایش ببینین چه خوشرو اینا لامیراش اینا پروست رزمر موندگی نیست دخترو برای هوای کرتای 500 سوم 200 سومونی شید اوسپت کنن بیاین بازار کاروان طرف تیلو بازار 12 در بازار 61 مغازین لامیراش دخترو اینا ایپک دیدن ایپک هم 250 سومون ایپک شده گای اینا کرتای بلو چی اینا 150 سومون شده بعد این چنین میدونن دخترکو 300 سومونی شده گای آرام خیل ابایه های دوبای اینا کدومش میگیرن دوبای اسکریگینا لای دخترو 300 سومون بیاین акцияи дона рафтеста духтарако ина бисёр пурсидан ки аз магазини ламираж боз ҳам навор гиред марама духтарако ҳозиянам хе куртои фасоншона акция эълон кардаган мо 250 сомони навор доштем ҳозир бошад акцияда 180 сомон шид марамат успет кунен чангли фасони дигаш омадагиай белмандои оригинал бад сангчоошон оригинал ай духтаро биёин аз наздик як боракак бинен магазини ламиражам медонен ку куртоошон чӣ хушрӯай бори бренд бисёр дорад марҳамат ина бинен оптовиш бо арзон мешавад донада бошад 180 сомон мана размеро ҳамаш аста бозори корвон тарафи айчилаш то 60 аста духтарако барои ид анам хел куртои фасон биёен харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 61 магазин ламираш ру ами ру барои панҷум қатор мешавад охири панҷум қатор биёен ина ё чанд сум шид болопушо ина болопушои дубай бошад 300 сомон шидагиай акцияи калон рафтестай дар ламираж успет кунен тамом нашида духтарако биёен харидорӣ кунен иҷада ипекои туркиram арзон кардаган куртои дубайам арзон кардаган ина хе куртои фасони тошкентам арзон кардаган хулоса акцияи беҳтарин ина духтарако куртои фасони идона куртои ипек оригинал дар магазини ламираж омадагай нигоҳ кунен чӣ хушрӯ мана марамат ипекакои фасон акция шидагай ҳамино 1300 сомон буд ҳози акцияда 1000 сомон 1000 сомон кардаган расветкоша як боракак биненда чӣ хушрӯвай инами ипекое ки нишон додестем ку инамино ҳамаш 1000 сомонияй ина нигоҳ кунен кори дастира бинен чӣ фасонакай марҳамат кадомеша мегирен ҳамаш 2025 коллекцияи нав ина аднатониш дар кораи тигровкаш дар кораи хулас моделакода гап нест боракои новинкаи фасон дар магазини ламираж шуморо интизорай бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза охири панҷум қатор мешавад барои панҷум қатор охираш 61 магазин мана ёям 1000 сомона ҳамаши пеки оригинал ай духтаро бо биён пушен бинен баъд метонен ки харидорӣ кунен доставка доранд ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран нависен дар равакак доставкатон мекунанд ира бинен охи чӣ фасонакай мана мино ҳамаш я нарх шидагиай бори новинка 1000 сомон мана кадомеша мегирен 1000 сомонӣ иша хушрӯ иш агаре дона монда будай духтаро размер надора 900 сомон большмерка размери калон бисёр мепурсанд узорша бинен чӣ хушрӯ то 60-62 ҳастайда қависти накошам фасонакае ира бинен диден духтарако 900 сомон дар магазини ламираж тамошобино бренди ламиража ипекои фасони якнимазураш акция шидагиай 1300 сомон марҳамат ина 1200 метиантона марҳамат нигоҳ кунен духта бинен фасонира бинен охи духтарако чанд расветка дора аз ҳар як моделаш чандтаи расветка дора мана марҳамат и бо ипеки вайшая хеле металлик шая ина глакоша диден хеле металликам дора хулоса мана ина ин намудош боша бо 1000 сомон ишам бренди ламиражай духтарако марҳамат биёен каседа дар кораи биёен духтарако акция рафтестай акцияи идона бозори корвон тарафи тило бозор 1200 сомона ёш 1200 инаи моделош бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 61 магазин рӯ барои панҷум қатор ами панҷум қатора охиронаш биёен ина ё дона мондагия ина ёрам акция кадиян чанд
650 сомон. Ино жакарда. Духтаро кассе омада наметона ку бинависен дар равака хичон доставкатон мекунан. Чанд сум? Ина духтаро ҳами даётон боша. Чанд сум буда? Ҳози 800 сум шудагай. Ана инош чи? 800 сомон. Ина иша хушру 800 сомони размерои большимеркаям доран туркия оригинал жакардаи фасон ҳичи намешава. Баъд ино салқин мегиран одама тамошобино марҳамат иям 800 қахшрва ишам 800 сомон. Марҳамат духтарако биёед магазини Лами Раш бозори Корвон 12 дарвоза 5 қатора охирон 61 магазин меша. Плакат чун аст Лами Раш и чанд пулай? 800 сомон. Ина дидена 1000 сомон буд ҳози 800 сомон шудагай. Тобистона кори дасти ҳамаш кори дасти. Ина шарфушкати дубайский оригинал. Ҳози ма расветкоша нишонтон битиём нигоҳ кунен духтарако. Диден чӣ хел расветкои фасон бисёр дура. Ҳамаи ҳами 800 сомон. Кадомеша ки гирен. Духтарако доставка доран. Духтарако акцияи идона рафтестай ҳамхе акцияи зур нигоҳ куненда дар магазини Лами Раш анами болопушо шарфошон катяи Дубай бабочко навор доштум 650 сомон кам набуд акция кардаган 450 сомон. Марҳамат успед кунен 450 сомони омада харидорӣ кунен. Инчунин анаи модело 1000 сомон буда 1000 сомон кам набудан ай хел моделако дига цветошам ҳаст. Ҳози инора 800 сом кардана 1000 сомон бошад 800 сомон шудагай. Мана марҳамат расветкоша бинен чихе хушрувай. Ина мино ҳози 800 сомон шид. Ина кассе да киртои фасони идона дар корай Лами Раш биёен. Духтарако акция рафтестай ҳама чиро арзон кардаган. Анаи кирто боша чанд сум буд чанд сум шид хоҳарҷон? Ина ёра бине 650 буд 500. Ина ино 650 сомоношон 500 сомони шудагай. Марҳамат омада аз наздик бинен. Инош чи? Ина тамошобино 550 сомон. Ина 400 я? Иш 400 сомон. Хулоса мана беҳтарин варианто арзон дар Лами Раш киртои Дубай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазин. Охири 5 қатор мешава магазини Лами Раш биёен. Итальянкои фасони хушру духтарако моделакои новинка ҳамаи размерош омадагиай нигоҳ кунед чӣ фасонакан дига цветошам ҳаст нархошон акцияи идона рафтестай нархошона чанд сум каден 250 сомон итальянкаи оригиналай. Инаҷа киртоошам ҳастай размерои баталам ҳастай маламеркаям ҳастай. Хулас чанд фасон бо биёен як боракак бинен 250 сомон оптовиш бо арзон мешава. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза даян 12 дарвоза 61 магазин на 61 магазини Лами Раш. Ина цвечам аст мана марҳамат ира цветкашам бинен дач хушру чай духтарако марҳамат доставка доран. Ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран бинависен доставкатон мекунан. Ина умумӣ карда як буракак биненда иҷода пальтои хушру киртои фасон болопушои фасон хулас ҳамаи чи ҳаст. Мана биёен бори чандум шид чанд сол шид ман ин магазина шумода тавсия метиҳам. Духтарако интихобшон ҳама вақт зиёдай. ира бинен духтарако чихе киртои фасон омадай паплинакои хушрӯи гилмайда марҳамат касседа дар корай размерош то чандай? То 58 дидена айчилаш то 58 размер ҳастай паплинакои фасонаки гилмайда нарх боша иқаи хушрӯан 150 сомоне. Ина чихеназ барои подписчикои мо 150 сомони тамошобина успед кунен тамом нашава. Анам киртои фасона омада аз магазини Лами Раш харидорӣ кунен. Леки агар омада натунен духтаро ма рақамошона мондагӣ рақами хоҳарака бинависен доставкатон мекуна. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза духтарако 12 дарвоза 61 магазин поёни 5 қатор дай хулоса биёен магазини Лами Раш. Инем киртои фасон бисёрай. Ино 150 сомон ҳоз бо 200 сомон вариантам ҳаст нишонтон метам 200 сомонаш духтуш дига хелтаракай. Ина марҳамат хоҳен аз 150 сомон хоҳен аз 200 сомон гирен. Ина инош 250 ина Туркия я паплинаш. Ина ино турецкия паплинакаш духтаро мана нигоҳ кунен чихе хушру иш 250 сомон. Мана кадом варианти маҳқулайтона интихоб кунен бурда расонан. Ё размерош чӣ хелай?
айчилаш то 56 размер будай. Диден духтарако. Инам хе гулчамайдои фасонаки хушру марамат дар магазини Ламираж омадаги ай духтаро успед кунем ки тамом нашава. Анами трендови модели фасона хостам ду наму чашмода нишонтиём ҳам копия люксша ҳам люксша гуфти гапо ҳам дубай оригиналша и яки ози модель пушидаги 250 сомаша 250 сомона духтарако марҳамат копия люксай обдан намедроя беҳад хушру духтагай ана ин намудуш боша духтарако 600 сомонашай марҳамат дубай хоҳен аз ин гирен бовар кунен ҳар душам хушруакай марҳамат иам 600 сомашай 250 ира бинен ҳатто фарқ намекунен ман наздикам ҳатто фарқ намекунам ина марҳамат дар кортон боша духтаракои азиз биёен аз наздик бинен баъд харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза мана марҳамат 12 дарвоза 61 магазин Ламираж ибархита чанд каден 600 сомон дубайский марҳамат духтарако дар магазини Ламираж нигоҳ кунед паплинакои хушру ҷакардои фасон ипекои хушруви идона хулас ина бархитои фасон ҳама чи ҳастай ай ҳами арзони арзон аз 150 сомон сар карда либос меёбен дар иҷа ана баъд палто арусакҳо духтаракое ки мисол дига шаҳрҳо рафтистену хунука ина марҳамат биёен шуборо арзон кардагиан шубои оригинали фасон доранд ина бархитошона бинен чӣ хушрувай барои туй ана баъд инаи шубора бинен дига намудушам ҳастай ина бархитои 1700 1600 сома кадомеша мегирен 1300 сомон шудагиай хулас биёен